Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Шабатон ба хайру шодӣ бошад. ҳамватанони азиз, пеш аз ин навори мо як навор карда будем барои ҳамватаное ки баъзе документдоро ва баъзе гражданинои Россия, инчунин бародарои ман, ҳамсинфи ман дар ҳамон рӯйхат ҳаст. ҳамсинфи ман дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад ва ба кормандони мақсад ҳифзи ҳуқуқи ҳамин ҷа рафт ва корҳои мақсад корхонаҳои дахлдори ҳамин шаҳри Екатеринбург, МВД ва ФМС ва дигар корҳои дахл доранд ба ҳамин документатсия рафт фаҳмид. Бародари азиз гуфтанд ки мақсад документои ту ҳамаш 100%. Граждани Россия мақсад мошин дорад, хона дорад, ҳамин ҷа фарзанд дорад ва як чанд сообщениҳое ба ман равон карданд бародаро ки инчунин чанд бародаро мақсад рафтаги ҳамин гражданинои Россия гуфтаги ки мақсад документои шумо ҳамаш 100% мақсад ва баъзе бародарое ки мисол документ доранд дар ҳамон рӯйхат ҳастанд, бисёриҳо ба мо мақсад чӣ карда истоданд, нависта истоданд. Ман фикр мекунам ки он касое ки документ надоранд дар ҳамон рӯйхатам фуромадагӣ, он касое ки документ доранд дар ҳамон ҷо ҳастанд, он касое ки гражданство ВНЖ видножительство доранд дар ҳамон рӯйхат ҳастанд. ва ногуфта намуна ду рӯйхате ки одамое ки мақсад гузаштагӣ ҳастанд, вафот кардагӣ ҳастанд, он касоям дар ҳамон ҷо ҳастанд, дар ҳамон рӯйхат. Бародари азиз, рости гап одам ҳамин ҷо як фикр меғалтад ки барои чӣ ин хел бошад. Он касое ки документ надоранд, ин барои мо шумо маълум аст ки бояд 3 моҳ Россияро тарк кунанд, то ин ки баъди 3 моҳ биёнанд, боз тоза даромада регистратсия карда патент кунанд. Ин ба ҳамаи мо шумо маълум аст. Он касое ки документ доранд, патент доранд, мақсад гражданство доранд ва ё хат кормандаи ҳифзи ҳуқуқи Россия гуфтанд ки нормально мақсад ҳамин рӯйхат мо ба нест гуфтагиам. бародари азиз, касое ки документ надоранд дар ҳамон рӯйхат ҳастанд, метавонед телеграми мо подписатсия кунед ва мо тавсия метем телеграми вазорати меҳнат ва муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон, метавонед ба онҳо занг занед ё телеграмшо мемонем, подписатсия кунед, фаҳмед чо карданатон дар кор. касое ки документ надоранд, манам мақсад тавсия медодам 3 моҳ ҳудуди Россияро тарк кунед, баъди 3 моҳ омада баъд документ кунед. То 5 феврал онҷо гуфта шудааст, то 5 феврали 2024 шумо метавонед то 5 феврали 2024 аз ҳудуди Россия рафта Тоҷикистон ё Қазоқистон кор ва фаъолият карда бошед. ва бародаре ки метавонед Россия тарк кунед, метавонед, мо барои шумо тавсия медодем, як бародари мо грин карта пур мекунад, грин карта пур кунед, рисқи рӯзаи мо фақат дар Россия нест, метавонем дар Тоҷикистон якон кор фаъолият дофта бошем. худо бошад Тоҷикистон ҳам ба кор аст. баъзе бародарои ман мегӯяд Тоҷикистон рафта буданд, баъзе бародаро тарафи мо ба кор мекунанд. тарафи ноҳияи айни Сарвода ҳаст, баъд онҷа Кони Тилло то 6000 сомон ойлик аст ва метавонед грин карта пур кунед, тарафҳои Америка равед. бародарои азиз, зиқ нашавед. бисёр як модар кати мо гап задем, занг зада буданд, хело мақсад чӣ ҳастанд, документошон ҳаст, тарсида истоданд ки ман барои чӣ баромада истодам, мақсад ному фамилии молдарам дар ҳамон ҷо аст. касое ки документ доред, ман фикр мекунам ки шумо натарсед, документатон ҳаст, патентатон ҳаст, чекатон споридагӣ, бачи холи мо ҳам ҳамин инчунин документаш ҳаст, пропискаш, регистратсияш ҳаст, номаш дар ҳамон ҷо ҳаст. ман фикр мекунам ки вақте шумо мебиёд проверка мекунад, документи шумо ҳаст, шумо ягон кор намекунад. агар шумо қонунӣ дар шаҳрҳои Россия бошед, қонунӣ бошед, худо хоҳад ҳеҷ кас шумо ғам наметиҳад. баробар ҳаракат кунед, қонунҳои Россия риоя кунед, мақсад патентатона вовремя според ва дигар документотона мақсад вақт ба вақташ чӣ кунед, видножительство дошта уведомление според. ман фикр мекунам ки худо хоҳад ҳеҷ чиз намешавад барои шумо. барояд паника намекунем. одамое ки документ надоранд, документ мекунед, худо хоҳад ҳамаи чиз соз мешавад. боқӣ дар амони аъло бошед, худатонро эҳтиёт кунед. бародари азиз, як голоси бародари мо ҳаст, дар охири навор мемонам, гӯш кунед, та охири навор тамошо кунед. канали фикри шумо ба ҳатман подписатсия кунед. телеграм мо дар зери коммент закрепид мешавад, ягон хабарҳои нав мешавад, мо зуд онҷо ҷойгир мекунем, метавонед пайгирӣ кунед телеграми моро. боқӣ дар амони аъло бошед. бародари азиз, салому алейкум раҳматуллоҳи баракату. бародаро, ҳамватанон, бародарони халқи тоҷик, аҳли гурӯҳ, бо шумо Фарҳод, ҳамчунин раиси ҷавонони тоҷикои шаҳри Кемерово ва Фарҳод Мазмасҷид.
як эълон бародаро барои ҳамаи шумо як шумо бародарон, ам як чанд қашид ки ҳар хел информатсия буромадагия оиди списка як спискаи буромадагия ки фалон одамое ки масалан чанд ҳазор депорт шудагиян ёки депорт мешаванд ёки дар спискаанд, ҳамо номошон буромадагия, ҳаморо масалан даниёшон ҳаст, касе ки хоҳа ҳамон чиз ҳамо мерояд даниша мебинад депорт ҳаст ё нест. бародаро ҳама збросай инами рӯз шахсан коркунои амният шахсан катима гап задагиян ки Фарҳод ё ҳама дурӯған и зброс кардагиян барои ми халқи ҳамо масалан шаҳрвандои Тоҷикистон фаҳмоне ки дар ҳар хел группҳое ки WhatsApp ҳастанд паҳн накунанд хеле информатсияро. фаҳмиди бародаро? бозам такрортон мекунем ки ҳамин корро збросай и сухана ҳамун коркуни амният структураи органи власти нами Россия ҳамин гуфтагиян кора ки паҳн накунанд ё информатсия дурӯғанд. фаҳмиди бародаро? барои илтимос масалан дар дига бачаҳо омадидагим, дар дига бачаҳо ҳар хел информатсия ки хеле списка омадагия, фалон беҳмадон омадагия ки фалон депорт мешуда шидай нашидай, амира масалан дар шумо гуфтастам ки дар ё бовар накунед бародаро, ё ҳамаш дурӯғай. ира ҳамун коркунои орган шахсан мада гуфтанд. Дальше Худои таоло худаш медонад. Чӣ хеле ки мара пердават кардам масалан фаҳмон, ман мехоҳам ба шумо фаҳмондагӣ кардам ки бародаро ҳамин корро вай накунед. Дар ягон дигар группае ки ҳамдигари дар масалан партияи дигар хеле корро накунед. Майраш бародарои дурӯғай. Боқӣ дар пани Аллоҳ бошад бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.